ҳамада салом алайкум бародари азиз, хуш омадем ба канали Мошин Савдо. дар ин рӯза навор 10 мошини фурӯши арзон дорем ва наворро то охира тамошо кунед. дар канал обуна шавед, дастгири моро фаромӯш накунед ва фикротонро дар комментария нависед. ва шахсое ки мехоҳанд ки нархи ягон мошин бохабар бошанд, ҳатман дар комментария нависед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шумо мекунем. курс бошад 1000 рубл 133 сомони тоҷикӣ. рафтем. мошини фурӯши Opel Vectra A соли барориш 1992. дар кузуфи седан, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша боша гуфтеста 11000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 82000 рубл. харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2107 ки соли барориш ҳаст 2000 сол. дар кузуфи седан, рангаш бошад сафед, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка передача механик. мошин соза айҷош заводид мешавад. соҳибаш гуфта ҳуҷҷатҳои солонаш будштагия. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш бошад 9000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 67000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши Daewoo Lacetti соли барориш 10000 сол. дар кузуфи седан, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ газ, бензин, коробка передача механик. фавран фурӯхта мешавад. ягон айб надорад гуфтааст соҳибаш, ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш боша 22000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 164000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дастгири моро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. мошини фурӯши навбатӣ Daewoo Leganzi соли барориш 1999. дар кузуфи седан, объем мотор 1.8, сӯзишворӣ гази холӣ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав дорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. фавран фурӯхта мешавад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 74000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо бо гуфтаи харидори аниқ боша савдо кардан мешавад. мошини фурӯши навбатӣ ВАЗ 2111 соли барориш 1980. дар кузуфи седан, рангаш бошад сурх, сӯзишворӣ газ, бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. самбуфер, магнитофон дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша боша гуфтеста ки 6500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 48000 рубл. харидори аниқ боша савдорам кардан мешавад. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши ВАЗ 2115 соли барориш 2004. дар кузуфи седан, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ бензини холӣ, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша боша гуфтеста 10000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 74000 рубл. марҳамат шахсони харидор, ин рақамҳо дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти пуррара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Mercedes-Benz S-Class соли барориш 1994 дар кузуфи седан, объем мотор 1.8, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка передача механик. фавран фурӯхта мешавад. мошин гази евро 4 задага 1 сола ҳуҷҷат дорад. мотор, коробка, ходовой ҳамаш 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша бошад гуфтестай 32000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 239000 рубл. мошин тоза. ин нарх дар арзанда фикр мекунам. марҳамат шахсони харидор. рақамро дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. мошини фурӯшии навбатӣ Audi A4 соли барориш 2002 дар кузуфи седан, рангш бошад сафед, объем мотор 2.5, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка передача механик. мошин қарор дорад дар шаҳри бохтар. нархша бошад гуфтаистай 25000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 186000 рубл. мошин соза гуфта ягон камбудӣ надорад. марҳамат шахсони харидор. ин рақамро дар рӯи экран метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi соли барориш 1996 дар кузуфи седан, рангш бошад сафед, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ газ бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳуҷҷатош буд шудагӣ гуфта. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархша боша гуфтаистай 9500 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 71000 рубл. ина марҳамат шахсони харидор. рақамро дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ Opel Zafira соли барориш 1999 кузуфш бошад универсал, объем мотор 1.6, сӯзишворӣ бензин, коробка передача механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаш 100% гуфтаи соҳиби мошин. 4 баллони нав. нархш бошад 42000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 314000 рубл. мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. марҳамат шахсони харидор. ин рақамро дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш накунед. мо як рӯз пас эълонҳои нав ба нави мошинҳо дорем ва то навори оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.